Чун ҳар вақта мо дар тараддуд ва талоши пешниҳод намудани нашри дигари барномаамон ҳастем ва боядам қайд кунем, ки барномаи имрӯзаамон ҳам холӣ аз меҳмон нест. Ҳоло мо даъват намудем яке аз симои шинохтаи Суғдзамин, яке аз ҳунарманди варзидаи Суғдзамин, Нозим Бойназаров. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, Маҳмудхон, монда нашавитон. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омадед. Саломат бошед. Имрӯз хурсандии мо дучанд аст, ба он хотире ки шумо танҳо не, ҳамроҳи ҷигарбанди хеш дар паҳлӯи мо ҳузур доред, Ҷонибек Бойназаров. Ассалому алайкум, хуш омадед. Саломат бошед, Маҳмудхон. Бояд қайд намоям, ки сарпарасти кулли барномаи мо ин, албатта ки, бонки Имон Интернешнл аст. Иқдом аз Имон, тафифи калом, бо корти интиқолу ҳамимон интиқол диҳед маблағатонро, тӯҳфаҳо бошад баҳри шумоён. Интиқол диҳед 500 сомонӣ, соҳиб мешавед шумо ба айдӣ. Тӯҳфаи мо 20 000 сомонӣ, сето мошини электронӣ. Иқдоми бурднок 2025 идома дорад. Интиқоли пулиро аз Имон Интернешнл қабул намоед. Барои ҳар як 500 сомонӣ интиқол соҳиби як айди рақам гардед ва соҳиби яке аз мошинҳои электронии BYD E2 шавед. Инчунин мукофотҳои пулии ҳармоҳаро аз даст надиҳед. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. Чаро вақтҳои охир шуморо танҳо дар саҳнаҳои тӯй дида истодаем? Акун ҳозир прибыль ҳамин, шехӣ мекунам, Маҳмудхон. Албатта, мо камакак хай ҳозир мана Ҷонибекҷон кардим, мо як чанд сурудҳои акун халқ баҳо метиҳам. Мо акун вай суруде зӯр мешавад ё ин олиҷаноб гуфта наметавонем. Якчанд сурудҳо омода кардагӣ, тайёр. Мо ҳозир худамо, худо хоҳад, рӯзҳои наздик мо уже сабта ҳаракат кардосем. Ҳамин Ҷонибек кади як ду дуэт хондагӣ ҳаддамо, сони бо мана давомашба мана Ҷонибек ҳаракат кардосиям. Ҳозир як худошон уже як дусета суруд тайёр омода кардиям. Ана, худо хоҳад, эснашба моя мӯл дида меистон, иншоалло. Аз замоне ки, масалан, шумо фаъолиятро шурӯъ кардед, тақлид ба Аҳмад Зоҳир хеле ва хеле зиёд ва пӯшида нест, ки кадом сароянда Аҳмад Зоҳири худа муайян ку мегӯянд, дуруст? Хуб, шумо ба Аҳмад Зоҳир тақлид мекардед ва ҳанӯзам шояд тақлид рафта истода бошад. Ҷонибек ба кӣ тақлид мекунад? Ман ҳаракат мекунам, ки бар ҳеҷ кас тақлид накарда, роҳи ҳамин роҳи худамро, ҳамин чӣ мегӯяд, як мактаби худ. Як мактаби худамро ба ҳамин пешам гузошта, ба ҳеҷ кас тақлид накарда, роҳи худамро давом диҳам. Ба Аҳмад Зоҳир тақлид кардани падаратон ба шумо ин қадар маъқул нест? Чаро намеписандед? Неписанд, албатта. Кун зегӯям, як ваи одама, як ваи рӯи худаш агар бошад, агар ҳамун ба ҳамун ваи худам ба ҳеҷ кас вай накарда, ягон хел монеа вайҳо накарда, ба ҳамун ваям рафтам. Майлаш, мо фаҳмидем, ки шумо ба касе тақлид кардан намехоҳед, дуруст? Аз овозхонҳои имрӯзаи худамон, ки дар шаҳри худамон фаъолият мебаранд, киёро бештар назорат мебаред, пайгирӣ мекунед? Баҳодур Илҳомӣ. Баҳодур Илҳомӣ. Вай карда нестам, карда, пайгирӣ карда нестам. Муҳаммадҷон Зоидов. Муҳаммадҷон Зоидов, хуб. Ҳамин. Алон дар пасманзари мо таронае, ки як 5 сол ё изофатар муқаддам хеле ва хеле маъмул гардида буд дар Хуҷанди бозонӣ, «Духтарам беҳтар зи гавҳар бар манӣ». Писарам кай мешавад? Писарам ҳозир тайёр шудааст. Худо хоҳад, ҳамин хел як суруди аҷоиб мана бо ҳамон вақте ки мисол сабт мешавад ё ҳоли бо назди шумо мебинем барои рол бозӣ кардан, бо мо дида мебироем мо, чунки шумо мо намедонистам, ки, Маҳмудхон, шумо мисол актёри ва чӣ доред. Ман як Клипро тамошо кардам, шумо як велосипед кардем, ман гуфтам, маза кардам. Рости, бовар кунед, ки мисол Маҳмудхон, ман шумо ҳамчун ровӣ мешиносам. Ташаккур. Ғайр аз ровӣ, мисол, ин шумо не, ки мо дӯсти зич дорем, ман намедонистам, ки шумо ба актёри рол бозӣ кардан. Агар ман медонистам, якум шумо клипи мо бозӣ мекардед. Саломат бошед. Аку ман намедонам, то кадом андоза аз ӯҳдаш баромадам. Офарин, аҳсан, аҷоиб. Ба ҳар сурат, ҳаракат кардем. Ҳамн якта ҷош, агар якта ҷош маъқул бошад, барои ҳамн якта ҷош одам мебинад. Ана хела кам шуд. Шумо бечора, ман раҳмам омад, афтидид ку. Ман гуфтам, молодец, не ки ҳаққони молодец гуфтан дар ҳамин метонадми, тонистми, аҳодаш биромадми, аҳсан. Қаҳвахона нишастем, зимистон, ман хе шапка пӯштагӣ, зимистон ба мен хе чи мега, тӯйҳо камтар мешаду, одам мисол прическаш беқида аҳамият не, ҳамин хе вақт шуд. Вақте ки мисол даромадем, шапка киштем, Илҳомҷон Ҳошимов, ҳамон кас, ман бо устод Шермуҳаммад Шерматов нишаста будем. Ман мӯя сарам вая гуфтам, мӯ манам ту рехте. Гуфтам, Аҳмадзоир ку. Гуфта, аку вақо мешинохтиям, ман намешинохтиям. Суруди шундагӣ, Лайли Лайли ё ҳамин Худо бувад ёри шундагию симои Аҳмадзоиро ман дидагӣ набудиям де. Сони гуфтам, ки Аҳмадзоираш ки, сурудхонаи вай афғон, афғон замин. Сони гуфтам, ябо рафта бин, гуфтам. Сони омадем, бинам, монанди ҳаста. Ихе бакиҳо вай монанди ҳаст. Сони Шерматко кардем, маслиҳат кардем, ки ако якта, гуфтам, ман туя набошад, сабташа якта съёмкаша кардем, метиҳам, або бин. 2008 буд, 2008 ҳамин чиза кардем. 2008 ки торикӣ биронда, ҳамин суруда кардем. Аҳмадзоир чихе мимика мекунад, ҳимоя кардем. Вақташ ба сарашанда як хандамое омад, акаҳо ҳама ягон чиз нагӯед. Нехай, аку худа аку мӯл вай не, худа хушуда ки ту меғрун, ту мепату, аку унҷа мӯҳо хушуда буд. Сони якта кардем, ҳамин якта суруд кардем, ва писари Аҳмадзоир шудам де. Ва писари Аҳмадзоир, ва инту шуд, мехе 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 мел шуд. Бо пушташ бо якта, агар ту ёраки ман бошӣ, ҳай, ман ба дунё ғаме надорам. Ҳамин сохтем. Сони сохтем, сохтем, ки сони ба чашм бароҳат. Чорта суруд хондам, халос. Аҳмадзоир ман хондаги не. Чор дон суруди Аҳмадзоира хондам. Ду се дорам, валло било, ҳамин чорумаш. Вақте ки мо ман ваи клички Аҳмад Зоира гирифтам, Маҳмудхон, 32 сола будам, як одами шахси номашонро намегирем, 32 сола будам. Аҳмадзоир чанд сола вафот кардагӣ, гуфтам, 33 сола вафот кардагӣ. Ҳатто чанд ба биромдагӣ, гуфтам, ман 32, ягам як сол мондааст, гуфтам. Явбо ғамгин шудам, хай, гуфтам, ин умри Аллоҳ метиҳад. Вай вай нашуд, 35 сола шудам, 36 сола шудам. Устод Аҳмад Қосимов ки вохӯрдем, нозим, гуфтам, кани вай бакко, гуфтам. Ман гуфтам, вай бакко секин рафтоз, ин сафед шудост эсин. Устод Аҳмад Қосимов гуфтанд, ки ту Аҳмадзоира то 33 солаша мешиносӣ. Ҳамтими гапи хушида гуфтанде, ки ту Аҳмадзоира, мисол, Аҳмадзоира мухлисош то 33 солаша диги симоша, ва агар то ҳамин биёд симоша, мо намедонем, ки чӣ хел мешуд. Акун ту аз 33 гузашти, уже 34, 35, 36 шудоши, ту уже секин мӯд мехе сафед мешавад, мӯд кам мешавад. Ҳамун ба ту раи худата ёфта надакор, ки ту ҳамин симота ҳама шиносаду, ту худата мактаба раивиши худата ёфта надакор, гуфтан. Сони ҳамин Ҷонибек ин гапа гуфт, ман хурсанд шудагим барои ҳамин, ки ҳам тақлид кардан дар кор лозим, суруди мисол маъқула хондан дар кор, лекин секин ҳамун дуни вайба худаш секин сурудиша хонда, худаша почерка мегӯяд, ки русоҳамихе монданаш дар кор. Ҳозир ман якта суруд эҷод мекунам, ҳозир бовар кунед, 15-та, 20-та суруд эҷод мекунам. Ҳамин шаб эҷод мекунем, ин ки ягон месозим, пагрӯз мехезим, мама маъқул намешавад вай чиз уже, чунки мо мактаби Аҳмадзоир ба даронда бурафтагӣ. Вай унҷува сурудои, шеърое ки вай интихоб карда, Аҳмадзоир хондагӣ, беҳтарин чизо. Пагрӯз мешавад, калла нас свежий, ҳам ту вай чизе мекунем, маъқул нашуд де, нашуд. Ҷонибек, хай, дадом, нормально нашудост, мега. Ин хел шуданаш дар нест. Музика, мусиқӣ зӯр шуданаш дар кор, мазза кардан инҷа мазза нест, мегӯем, бо адбор мешавад. Ҳамон чиз ба ман азоб киштосиям. Ҳозир якум бо ёрдами Ҷонибек, ман ин чиз мехе мешад, ин онҷо ку мана кун кишта гифтосе, ба ҳисоб агар тоҷикчи дигирим, онҷо кун буроида кун, дадошуда кун гуфтос. Ма, худо хоҳад, иншоалло, мана Ҷонибек гуфтам, ман ҳозир хурсанд шудам. Бовар кунед, ҳар як вай мисол мактаби худаш, ман ин худам ҳамин чиз ба даромдам, де даромдам ҳамун чиз ба. Ҳозир мисол ягон хел санъаткоро суруди Аҳмадзоҳир хонад, ман медонам, ки суруди ҳамун. Ва медонед, мефаҳмед ва дарк мекунед, ки чӣ гуна хонда истодааст, дар кадом сатҳ. Бале. Умуман, ҳамин худи Аҳмад Зоҳир ва таронаҳои Аҳмад Зоҳир ба эҷодиёти шумо чӣ таъсир расонид? Шумо гуфта метавонед, ки раҳмат ба Аҳмад Зоҳир, ки ба туфайли Аҳмад Зоҳир ман ин қадар, масалан, шинохта шудам? Бале, Аҳмад Зоҳир як саволе, ки ман мисол китобаш ҳаст мананде. Китобашо хондагӣ. Аҳмад Зоҳир вақти холигише дар куҷо чӣ мекунад, мегузаронад вақти холигише? Вақти холигише Аҳмад Зоҳир дар китобхона мегузаронад. Танҳо вақти холигише 10 рӯз, 15 рӯз ва ҳамун ҷо мемонад. Ҳамун китобхона ягонта шеър наёфтагӣ рӯзашам ҳаст, ё панҷ, ё шиш, ё 10та ёфтагӣ, шеър ёфтагишам ҳаст. Фақат вақти холигише Аҳмадзоҳире мӯли чизое, ки пештар ҳамин худаш маълум мешавад ку, чирки мисол записое, ки ҳамон вақтанда шахс кор кардагӣ дар домани саҳро, бехабар аз дунё, фақат ҳамин кӯве истода, магнитофони зерка запись кардан гуфтагӣ, шеъре мегуфтагӣ, оҳанг мебастагӣ, шеъре мегуфтагӣ, оҳанг мебастагӣ ва оҳангҳои бени дигар мазза мекунед. Оҳанг шеър кади ҷамъ мекунад, шеър оҳанг ки ҷамъ мекунад, ҳама манам ту рафтан мегӯяд. Ягон хел инҷана хатогӣ ёфта намешавад, ягон хел инҷана ягон чизи ноҷур чиз нест. Ҳамон чиз, ҳамон суруд ба дар кор, мисол, худо бувад ёре бошад, агар ҳамон дуни музыка най, ҳамон чиза шумо бо фаҳмонда меистад, ёрдам кида меистад. Шеър ба шеър музыка ёрдам кида меистад. Де анамихе чизҳои Аҳмадзоҳире ман дарк кардем, ки инхе чиз ҳозир ман месозам, гум намешавад. Ҳозире чиз оваде, ҳозир чизо, мисол, ҳамин қадар техникаҳо тараққӣ кардагӣ ва яку ҳамун аку профессор рӯҳашон шод бод Аҳмадзоҳире. Агар шумо зинда бошед, як тарона пешниҳод кунем. Ба суроғи ту равам, ҷониби боғи ту равам, ба чароғи ту равам ман. Ба суроғи ту равам, ҷониби боғи ту равам, ба чароғи ту равам ман. Ба нигоҳи хуши ту, аз назари маҳваши ту масти шӯрида шавам ман. Гули лолаи ман, шунав нолаи ман, шунав ту, шунав ту, дили ман. Гули лолаи ман, шунав нолаи ман, марав ту, марав ту, гули ман. Саломат бошед. Ана ин як эҷодӣ аз худам. Ина Ҷонибек ба мо падарки дига ҳозир. Ана ино сарқал доду хушрӯ каде, агар хушрӯ каде хонда тонан, агар иҷозат де, ино аку як бор ба сурудҳои Маҳмудхон як чиз де, ҳамин суруд, ҳар як сурудана худашам мухлисаш аст де. Ҳамин ман мехоҳам, ки ҳар як мисол суруд, ҳамин мувофиқи суруд, ҳамин сурудхон ҳофизам ҳамин ба худаш нигоҳ карда, ҳамин суруда зевонданаш дар кор. Ҳама мисол мана овозам нест аст, ман сурудхон шуда наметавонам гуфти гап худаш нест. Ҳама худаша мувофиқ голос ба худаша, овози худаш ба мувофиқ эҷод карда суруд хонда метавонад. Мисол, хонад, ҳаракат кунад. Агар ман овозам не, хай гап мезанад ку, бай чиз ҳамтуми мисол инсон гап мезанад ва овоз ҳай, ҳамин худаш ба мувофиқ, худаш ба мезедигӣ, ҳамин тембри овози худаш ба мувофиқ карда суруд хонда истода, худаш ба зевонда тонистанаш мумкин. Не ки худодод, ин дига чиз. Ҳа, овози худатонро худодод гуфта метавонед? Ако ҳама инсоно Аллоҳ метиҳад, овозам Аллоҳ метиҳад. Сурудхонии худатон ба худатон маъқул ҳаст? Худатонро гӯш мекунед? Не. Худатонро гӯш Худам бенам маъқул намешавад, худам намедонам чӯ. Чеҳраи худатонам ба худат? Не, ман ҳозир саволи зиёд додид. Ман худам, бовар кунед, ҳеч кими савол додагӣ набуд де. Худаме, мисол, телефон, мисол, телефон запись мекунад мана, ё худаме ягон ҷо гӯш кунам, ман гуфта шудагӣ бошам, агар гӯш кунам, де сабти худаме, агар ман худам гӯш кунам ё худаме симома бинам, агар не, мӯл айбаме меёвам, де шудаги ҳамин кор, ки ман бе вай чӯ ихе истодиам, чӯ ихе шудост ва пушти нито шудагӣ будааст, де гуфта ман вай кардам. Аз аввал ҳамин гуна аст? Бале. Бисёр инсонҳо, бо бисёр инсонҳо рӯбарӯ шудам, ки масалан, худашонро тамошо карданро дӯст намедоранд, овозхонҳо суруди худашонро гӯш намекунанд. Манам наметавонам. Мақсади муҳимтарини шумо дар зиндагӣ чи аст? Ман агар худам гӯям, агар ҳамаш ба шукргузор ҳастам: оила дорам, фарзанд дорам, ҳамсари хуб дорам, модари меҳрубон дорам. Падарамро аз даст бой додем, вафот кардам, ҳардумо як бепадар ҳастем. Бале, фақат дуо мекунем ҳаққашон бе. Армон аст дар дили шумо? Бале. Чи армон? Армон ҳамин, ки падарамро мӯли дар орзуашон, орзу ҳавасашон на ин қадар расондем. Ҳаҷ ба мо мефирсонда будем. Падарам ки бемори дил ки буданд, нашуд. Ҳаракат кардем, пешон шудем, не, нашуд. Саюм вайба чӣ мегӯяд, вайба рафтам. Худо камтар мондагӣ буд. Баъд аз падарам вафот кардан, 2019, бо мани ковид, мани хел касало омад. Мо ҳаракати мо, падарам ки модарамро ҳамин 2018 ё 19 ба ҳаҷ уже тайёрӣ дида будем. Ҳамин армоно мо набоша, ҳамаш ба қаноатманд хонин шудем. Баъди, масалан, аз даст додани падаратон ҳаёти шахсии худатон чӣ гуна? Масалан, дарҳол асабонӣ шудан, дарҳол монда шудану лоғар шудан? Бале, бисёр. Ҳозирам ҳамхе ҳаст, ҳозирам ҳамин чиз ҳаст, чунки мо падарам ки, ман калоне ки фарзанд будам, ман аҳмайдагӣ миёни падарам будам. Мана падарам намехостанд, ки ту санъаткор шавӣ, деҳқон шав. Э, дадо, ашӯла зирде, деҳқон кун, ин деҳқон бой намешавад, лекин гушна намемонад, мегуфтан. Як гапшон буд. Ман гуфтам, не, хай, гапшон меам гӯш кардим. Акун чи санъат мана кашола кардан гирифт. О, последний дадом ба ман розӣ шудагишон 2002 буд, хонадоршавии ман буд. Хоб. Хонадоршавии ман 2002, 11-уми январанда. Дадом ман писарам ба занг рондо дошт, гуфта, як ҳафта тӯй додам. Пасли охири ба дастаи мо камкак шароита, мо ба дастаи мешак ку шароити вай. Сони ман секи ҳамин санъат киди ҳаракат кардам, то дадом ин деҳқоннишона гуром дане, мо ҳамун санъат киди як даромаде мо зиндагӣ кардем. Сон дадом гуфтанд, ки не, бачам, ту муваффақият, фақат якта чиз: як касе фиреб накунӣ, як кас дурӯғ нагӯ, як касе чизаш ба хиёнат накун, ту рафтан мегирӣ. Ман мегуфтам, ки падари ман ё модари ман хе вафот намекунад, намебираем. Ҳаме ки падарам гузаштам, ту девол омад, ман бахши ман вафоти падарама дида шокам шудагӣ, худамам рафтагӣ. Чанд вақт суруд нахондед? 2 сол. Расо 2 сол дар тӯи маъракаҳо набудед? Не, тӯи маъракаҳо мерафта, ҳамин ягон суруди падар ё ягон хе ягон, мисол, ҳаминҷо падараша оғӯш кунад, меомад. Баъд аз падарам вафот кардан, Ҷонибек ёни ман омад, ки ман ба шумо мерам, дадо, гуфта. Ман мешиносам, ки падарам, худо раҳмат кунад, ҳамин саҳронде охири вафоташона ҳамин меҳнат киди гузашта. Ман ҳозир мебинам, гӯм, дида наметавонам. Баъзе одамое ки ай падараша метавонад, илоҷаш ай дида. Ҳамин падара ман мебинам, гӯм, дида наметавонам. Маъное ки ман агар падарам дидан хоҳам, агар дида наметавонам. Баъзе одамо дида метавонад падараша рафта, лекин намерад. Ҳамин чизоям шунидагӣ ман. Ама илоҷаш бошад, равитон, падаркиди ҳамсӯҳбат шавитон, кам намештам. Дӯстони азиз, ҳамкори дигари барномаи мо ин ширкати сохтмонии Ҷаҳон Сохтмон аст. Вдохновляйтесь бескрайностью Вселенной и откройте для себя новое измерение жизни в жилом комплексе Dream House. Здесь каждый найдет свое место. Для активных, для мечтателей, для тех, кто ценит каждый момент. Современные технологии, комфортабельные квартиры и уникальные пространства создают идеальные условия для жизни. Создайте свой комфорт, где каждый чувствует себя частью чего-то большего. Чтобы каждый вечер становился началом чего-то нового. Dream House. Ваш новый дом в бесконечном пространстве возможностей. Як таронаи падар хоҳиш кардани ҳастем, агар илоҷу имконият бошад, як тарона дар васфи падарони арҷуманд. Қабул, Маҳмудхон, як эҷоди нав мо ҳоли дар боло қайд кардем, сурудҳо омода кардосем. Ин сурудҳои мо гуфтем, халқ, мухлисон баҳо медиҳанд, гуфтем. Нопурра ин чиз мо ҳамина кӯтоҳ бошадам замзама ки медиҳем. Бошад, марҳамат, гӯш мекунем. Эй падарҷон, рӯзи маргат ҷисму ҷонам дард кард. Эй падарҷон, рӯзи маргат ҷисму ҷонам дард кард. Шодиҳои ин ҷаҳонро қалби шодам тарк кард. Шодиҳои ин ҷаҳонро қалби шодам тарк кард. Ту будӣ дард ошно, меҳрубону ғамбарор. Эй будӣ дард ошно, меҳрубону ғамбарор. Эй падарҷон, рӯзи дафнат ҷисму ҷонам дард кард. Эй падарҷон, рӯзи дафнат қалби шодам дард кард. Эй падарҷон, эй падарҷон, эй падарҷон, эй падарҷон. Худо хоҳад, иншоаллоҳ, ҳамина ба пуррагӣ барои мухлисон, барои ҳамватанон пешкаш мекунем, албатта. Аз Ҷонибек чӣ умед доред дар олами санъат? Аз Ҷонибек акун умед калон, чунки Ҷонибека падараш санъаткор ки ҳаст. Аз Ҷонибек акун умедамо калон, пойда шитим кунем, бачи мо фақат ҳамин халқ ба хизмат кунад. Ягон бор каттагирӣ, ман дута суруд хондам, зӯр хондагӣ, ин хел не. Суруд худаш зӯр, вале шарт нест зӯр хондан. Агар суруд худаш хушрӯ бошад, ва ҳамин дар не, хушрӯ ба маъни фақат каттагирию ман ин чизе мегӯяд, такаббурӣ, як одам, инсон як хел. Ҳама одам рӯзи ҷумъа пайдо шудагӣ, инсон ҳама як хел мешуданаш дар кор. Ино акун ман ҳамин фақат хоҳиш мекунам, ки ҳар як инсоно хоксор шудан дар кор. Хоксори кор. Ман Ҷӯрабек Муродов киди, устод Ҷӯрабек Муродов даъват кардем ба ресторан Донер кабоб. 2 соат шидам, чӣ хел шидагӣ ман нафаҳмида мондам. Ҳар як суханое ки мегӯяд, ҳамин хел хиёлам набуред, устод, кам как боши негӯ ки чашм қурбони шумо. Ман шумо кади мешитам, камтарак ба гапе бинед, ҳар як гап мезанам, мазам ки ширу шакар мерезад одам. Ана санъат, ана санъат, ана хел шудан дар кор. Бовар кунед, мана шумо ҳам суҳбат шудиги, шумо гуфтан шарт зарурам нест. Ман худам 2 соат шиштам ва одам, мисол, устод ки мо, устод, шумо назми, салом алейкум, ягон ҷо чор бинем ки консерт мисол ҳамту мо кӯтоҳ агар вохӯрдик бошем, не ки ман 2 соат шиштам, 2 соат чӣ хел рафт, ман нафаҳмидам. Нозимҷон олиҷаноб, ана санъат ва одам Ҷӯрабек Муродов ҷо нари дигар маърифӣ кунӣ, Ҷӯрабек Муродов ки дигар Ҷӯрабек Муродов мешинасам, ҳамто ана мехе шудан накор, ихе дута сета суруд хонда, ихе не, санъат хоксорӣ медарад. Ба фикрам, бо ин гуна инсонҳо бисёр рӯбарӯ шудаед, а? Бале, ман се суруд хонданду. Ҳа, ҳозир бачаҳое ки мебинем, мисол, мо манам хе мекунанд, не, вай ин халак унту не, ябо вай ман бо ин дар кор. Мисол, мо куҷо мо даври монда, мо тоем рафтем, 20 кас мезад, ҳозир ҳай ду кас занад, ябо 20 кас ба тоқат кардем. Ҳа, хуб, майла, ҳамоя, ҳа, хуб, майла, хона меомадем, мо дадом ки бувам намешинохтам. Е, шумо ки? Мегуфта, хуб, ман бачато, ман фалончи, ман Нозим, ман гум, е, бачам чокат ким туя зад, бурафтагиде бели халан кард, ту ине бачи мена чи ким зад, гуфте. Ҳоли адрес маълум не, ким задиги маълум не, ман ҳоли худам намедонам. Ҳозир мана бо 3 соат мешавад, танзим, қонун, қоида, аз чорчӯба набироем, ҳамаш чашм. Ҳозир якта хон, дута хон, дам дам 20-та зад, ҳамту мебинед, 20 кас. Мана ҳозир тинч, амони, зӯр, чёткий, аз соати фалон ба тӯи сар шуд, медонед ки фалон ба дом вай вақт анда тӯи сар шуд, ме пагрӯз мерид хонтон ба пагрӯз саҳар ба вақт мерид хонтон ба де. Бизор ки тинҷӣ бошад. Албатта. Оромӣ бошад. Соати ҳозир, мисол, 6 ба тӯйтон бошад, дига аввал 3 соат пешам гирифтам, гирид тӯйтон натас гифта гифта бира, як рӯз сета гирид, марҳамат. Бемалол. Акои азиз, як борга хуш омадед. Раҳмат. Имрӯз аз омадани шумо воқеан ҳам хурсанд шудем. Ман шӯхии нағз мебинам, Маҳмудхон. Акун ҳозир болова мо гапа дар як чанд суханҳо задим, агар як касба номаъқул шудик бошад, узр мехоҳам, як касба маъқул шудик бошад, хурсанд мешавам. Гапҳои ман як касба агар ноҷӯр шудик бошад, агар маъзарат мехоҳам. Аввалаш саломатӣ мехоҳам, сиҳат, саломатӣ. Албатта, ҳамин ҳамватано, ҳамкасбон сиҳат саломат гаштама маҷбур. Саломат бошед, ташаккур барои омаданатон, сипос.